Ҷураева Муаттара Рустамовна бо банди беи қисми 4 моддаи 247 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда, ба ӯ бо ин модда ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 9 сол, бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ ба муҳлати 3 сол, бо нигоҳ доштан дар колонияи ислоҳии доираи низомаш умумӣ таъин карда шавад. Чораи пешгирии Ҷураева Муаттара Рустамова дар ҳабс будан бетағйир монда шавад. Саршавии муҳлати адои ҷазо нисбати Ҷураева аз рӯзи дастгиркунии воқеӣ, яъне 13 октябри 2014 сол ба ҳисоб гирифта шавад. Дар асоси банди дуюми моддаи 7 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз 29 даҳмоҳи 2014 сол таҳти рақами 311 муҳлати адонагардидаи ҷазои Ҷураева Муаттара Рустамовна аз 3 як ҳисса кам карда шавад. Аз ҳисоби Ҷураева Муаттара Рустамова муфадаи ҷабрдидагон Ҳайдаров Назокат 8000 доллари амрикоӣ, Мутамсон Масури миллии сомонӣ, Юсупов Шӯҳратҷон 3500 доллари амрикоӣ, Мутамсон Масури миллии сомонӣ, Саидов Фатҳулло 3700 доллари амрикоӣ, Назаров Набиҷон 2500 сомонӣ, Исмоқулов Диловар 36000 сомонӣ, Ноибов Давлатшоҳ 7500 сомонӣ, Алиев Бахтиёр 31000 доллари мия, Мутамсон Масури миллии сомонӣ, Юсупов Мубинҷон 6000 доллари мия, Мутамсон Масури миллии сомонӣ, Камбаров Расулҷон 1750 доллари мия ва 3800 сомонӣ, Давлатов Сайфиддин 950 доллари мия, Раҳматшоев Сафаралӣ 2377 доллари мия, Раҷабов Равшан 9000 сомонӣ, Азимов Мирзоқодир 20000 сомонӣ ва 200 доллари мия, Сайдалиева 10700 доллари мия ва 4000 сомонӣ, Ҳалимов Дилшод 27000 сомонӣ доллари мия, Саидов Муҳаммадӣ 15000 сомонӣ, Шоҳимардонов Умед 3000 сомонӣ рӯёнда шавад. Ба Шабон Муллоев ҷабрдида фаҳмонида шавад, ки оиди муайян кардани андозаи зарари расондашуда ба тариқи пешбурди суди гражданӣ ба суд муроҷиат намояд. Нисбати ҳукми мазкур дар муддати 10 шабонарӯз аз лаҳзаи эълони он ва судшаванда бошад аз рӯзи гирифтани нусхаи ҳукм тавассути ҳамин суд ба коллегияи суди оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди шаҳри Душанбе шикоят ва эътирози кассатсионӣ овардан мумкин аст. Раисикунанда судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе Нурализода Сафар Маҷид. Судшаванда Ҷураева, ҳукми суд ба шумо фаҳмост? Метавон нисбати ҳукми суди мазкур шикоят кассатсионӣ ба суди шаҳри Душанбе муроҷиат намуд. Бо ҳамин маҷлиси судӣ кушода.